тоҷик ҷамила Мирбозхонова хабар дод ки Назира Амирбекзода муовини раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон имрӯзҳо ба вабои аср коронавирус гирифтор шудааст. вазьи саломатиаш чандон хуб нест. Ҷамила Мирбозхонова бо орзуи шифои комил ба Назира Амирбекзода аз ҳама хостааст ки дӯстон дар ҳаққи як модари мушфику чонфидои Ватан Дуо Кунед худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Назира Амирбекзода 9 апрели соли 1973 дар деҳаи Меден шори ҷамоати поршиневи нояи шуғнон ба дунё омада. соли 1998 риштаи шарқшиносии донишгоҳи хоруғро хатм кардааст. аз соли 1998 то 2002 ӯ дар телевизиони ҷаҳонуро дар шаҳри Чкалова дар вилояти Суғд кор карда, аз соли 2003 то 2006 дар телевизиони Пойтахт ва сипас аз соли 2008 ҳамчун сухангӯи вазорати обу обёрии Тоҷикистон кор кардааст. Назира Амирбекзода аз соли 2008 то 2014 дар шабакаи аввали телевизиони Тоҷикистон кор карда ва соли 2014 раҳбари идораи телевизион ва радиои Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин шуд. соли 2015 Назира Амирбекзода ба Душанбе баргашт ва муовини раиси кумитаи телевизион ва радиои Тоҷикистон таъин шуд. ӯ дар тирамоҳи соли 2018 дар пай ба мақоми раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон омадани Ёдгор Файзов муовини ӯ таъин шуд. Назира Амирбекзода дар маъмурияти вилоят умури занону оила, масоили фарҳанг, ҷавонон ва варзишро бар ӯҳда дорад. хабари ба коронавирус гирифтор шудани муовини раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҳолест ки Назира Амирбекзода рӯзи 25 июн бо насби рамзи ваксина дар гирди як акси худ дар саҳифааш дар фейсбук аз ваксинаи зидди ин беморӣ гирифтанаш хабар дода буд. моҳи майи соли 2020 дар айни авҷи мавҷи якуми коронавирус Назира Амирбекова дар фейсбук хабар дода буд ки модараш Қурбонбекова Зумрат Дилдорбековна соли таваллудаш 1950 дар синни 70 коронавирусро шикаст дода шифо ёфт. модари ман дар синни 70-солагӣ коронавирусро мағлуб сохт. пас набояд тарсид, мо низ ғолиб хоҳем гардид, навишта буд Назира Амирбекова.